бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ноҳияи Рашт рӯзи 29 март дар варзишгоҳи марказии ноҳия бахшида ба Иди байналмилалии Наврӯз мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. Паҳлавонони шӯҳратёр аз саросари кишвар барои шоҳҷоиза мубориза бурданд. Дар қатори ҷавонону калонсолон дар чорабинии гӯштини Раштонзамин ҳамчунин наврасон низ ҷалб шуда аз иштироки фаъоли худ дарак доданд. Рамазон Шодиев хабари баргузор шудани мусобиқаи гӯштини миллиро дар зодгоҳаш фаҳмида барои дар сатҳи хуби ҷисмонӣ иштирок кардан дар он омодагӣ дидааст. Ин буд ки дар мусобиқа бар се ҳарифи худ дастболо гардид. Се нафарро ҳалок кардаман. Дуташ аз Нуробод буд, якаш аз Точкобод. Ман ғолиб баромадам. дар марҳилаи муқаддамотии вазни мутлақ варзишгарони саршиноси кишвар Шамшод Абдуллоев, Суҳроб Маҳмадиев, Комроншоҳи Устопириён ва Ҳамроз Раҷабов барои шоҳҷоиза мубориза бурданд. Комроншоҳи Устопириён дар рақобати якум бо Суҳроб Маҳмадиев сабқаташро мусовӣ ба анҷом расонид. Ҳамчунин дар набарди дуюмаш низ бо гӯштингири ноҳияи Рӯдакӣ ғалаба ба даст оварда натавонист. Муҳориба дуранг шуд. дар майдони Рашт барои мусовӣ шоҳҷоиза нест. барои шоҳҷоиза автомашини тамғаи Opel гӯштингир аз ноҳияи Рашт Қандил Саидов бо Муҳаммад Шариф Наҷмуддинов аз ноҳияи Файзобод сабқат кард. баъд аз қувваозмоиҳои шадид дар ин сабқат низ ғолиб муайян нашуд. дар пеш мақсад доштам ки инҳоро мағлуб намоям. аз сабаби кам машқу тамринам сабаб шуд, намедонам хай спорт аст. ҳамчунин барои шоҳҷоизаи дигар автомашинаи Мерседес Бенз гӯштингири мизбон Шамшод Абдуллоев бо Суҳроб Маҳмадиев аз шаҳри Ваҳдат нерӯ санҷид. дар натиҷа Шамшод дастболо шуда соҳиби шоҳҷоиза мукофоти олии автомашини тамғаи Мерседес Бенз гардид. рақобати мо бо якум ҳарифам Хаодил Сафаров мебошад ки паҳлавони сангинвазн аст ва мо бо ӯ яъне мусовӣ кардем ва дар вохӯри финалӣ бо Маҳмадиев Суҳроб ки аз паҳлавони вазни вазмин мебошад мо бо ҳамон кас ғолибият ба даст овардем. Олӣ ба паҳлавони муваффақ тақдим мегардад.